салом заргушак. Панда, Лапай. то аллакай 3 сола шуди. Зодрус муборак. Дӯстам заргушак, охир як дона лаб-лаб-ӯ меовардӣ, хуб мешуд. Дилам лаб-лаб-ӯ мехоҳад. Чӣ шуд? Панда, ту аввал одоб ёд гир. Ба ту туфа пешниҳод кардам. Ақаллан ташаккур, раҳмат мегуфтӣ. Дӯстам, бубахш, ташаккур. Кани гузашта шин дӯстам. Охир заргушак, дилам лаб-лаб-ӯ мехоҳад. Лаб-лаб-ӯ чӣ бошад? Намедонам. навакак дар телевизор лаклаки табиб гуфт ки лаб-лаб-ӯ хеле фоиданоку сервитамин аст. Фаҳмидам. Ҷураҷон, лаб-лаб-ӯ не, лаб-лаб-ӯ. Лаб-лаб-ӯ. ҳозир гӯш кун. аввал ба назди ҳарфхӯрак меравем. ҳарфи навро меомӯзем. ҳарфхӯрак ба мо лаб-лаб-ӯ медиҳад? Не, аввал ҳарфи навро меомӯзем, ана баъд ба бозор рафта лаб-лаб-ӯ мехарем. бисёр нағз мешавад. ман медонам лаб-лаб-ӯ чунон бомазза ки. рафтем. исто дӯстам. ҳозир. ана қариб буд фаромӯш кунаме. Зодрус муборак. ташаккур дӯстам. зудтар. салом бум. салом. салом ҳарфхӯрак. чаро имрӯз ин қадар дер кардед? бу мидоно, имрӯз ман ҳамроҳи бобоям дар полис сабзӣ чидем. ман бошам дар телевизор барномаи тандурустӣ тамошо кардам. ҳар диятон ҳам кори хуб кардед. ҳамин тавр не бачаҳои азиз. хуб, имрӯз кадом ҳарфро меомӯзем? лаб-лабуро. чӣ? калимаи лаблабу? фаҳмидам. ҳозир. Панда, ба ман кӯмак расон. ҳозир. Кани. ана ба ҳарфхӯрак ана ин ҳарфро медиҳем. хуб шудааст. ана биё дӯстам. хуб. ҳарфхӯрак, ман ба ту ҳарф овардам. ана бихӯр ва бигӯ ки чӣ шуд. кани дӯстам. ل шумо ҳарфи лро шинохтед? шинохтем. ҳарфи л мисли а буда, фақат миёнбанд надоштааст. бум, ман якто тезгӯяк медонам бо ҳарфи л. кани бигӯй. ёли аспам лоёлуд, ёли аспам лоёлуд. ёли аспам лолололуд. ин қадар душвор будааст. забонам нагашт. ҳозир ман ба шумо як калима мегӯям. хубтараш як чистон мегӯям. кани шумо ёфта метавонед? кани. бо диққат бошед. ду лаб дорад, гап зада наметавонад. кани бачаҳои азиз, шумо ҳам фикр кунед чӣ бошад? ёфтам. لب لا بو офарин. дарраб ёфтие. охир ман аз пагоҳӣ боз лаб-лабу мегӯям. хеле хуб. ин тавр ки бошад, биёед ба ҳарфхӯрак ҳарф мехӯронем. бале, биёед ана ин ҳиҷоҳоро мехӯронем. хуб, кани ана ё панда ба ман кӯмак расон. ҷо ана ҳозир. ҳарфхӯрак, даҳанатро кушо. ана хуш. ана боз ҳарф. кани ана хуб.
ҳозир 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 ана боз ҳарф хуб оҳиста панда дӯстам ҳарфхӯрак ана боз ҳарф акнун гӯш мекунем ло ло ла ла ли ли ло ло ла ла ли ли акнун навбати ман. кани кани заргӯшак Ҳозир. оҳиста ана ҳарфхӯрак ҳарфхӯрак дӯстам ҳарфхӯрак даҳонатро кушо. ана ҳозир боз кани ана оҳиста ҳарфхӯрак даҳонатро кушо. Л о л а лола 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 л а б лаб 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 б у л б у л булбул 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 офарин ҳарфхӯрак моро хеле ва хеле босавод кардӣ. ман акнун се ҳарфи алифборо мешиносаму мехонам. ман ҳамчунин бо калимаи лаклак як шеър медонам. хонам. кани бигӯй лаклак омад аз дина дар ҳавлии одина. одина хамир кардааст, келинаш фатир кардааст. офарин ба ту панда ту пас аз як моҳ доно аълочӣ китобхон мешавӣ. пас аз як моҳ мехонам китоби алифборо аю бею ве гуфта чун ҳарфхӯраки доно. бом лаббай заргӯшак акнун барои мо афсонача бихон. ҳа як афсонае бихон ки пур аз ҳарфи ле бошад. дӯстон китоби буро-буро мехонем пур аз ҳарфу ҳикоячаҳост. ҳозир ман ба шумо бо ҳарфи л як ҳикояча мехонам. кани шумо гузашта шунед. бихон. хуб ҳозир бо диққат гӯш диҳед. лаклаке дар лои қазор лангон лангон мерафт. аз ӯ пурсиданд: эй лаклак, магар лангӣ? лаклак гуфт: ман ланг нестам, лойро лагат мезанам. чаро лагат мезанӣ? лаклак гуфт: лой хӯрак меҷӯям, лой қазор килми лой хӯрак дорад. ман лойро лагат мезанам, лой хӯрак ба рӯи лойёб мебарояд, мегираму мехӯрам. панда лабай дар ин афсона 26 то ҳарфи л будааст. ҳа бо ҳарфи л дар забон гап бисёр будааст. дуруст. бе ҳарфи л тамоман гап зада намешавад. панда лабай гап зада мешавад, лекин мазмунаш дигар хел мешавад. масалан лаб неву аб, лайли неву айни, лона неву она. фаҳмидам. лиму нею иму, либос нею ибос, лашкар нею ашкар мегӯӣ. дуруст. шумо аз дирӯз ҳам босаводтар шудаед ку? ҳамин тавр не бачаҳои азиз? хуш, акнун як савол дорам. кани дар олам як калимаи зебое ҳаст ки бо ҳарфи л сар мешавад. кани пайдо кунед. калимаи ёфтам. лағмон. не панда,
ин аз лағмон ҳам зеботар аст. ёфтам! хола. Не заргушак, хола зебо аст, лекин ин калима аз холаам зеботар аст. Панда, ту саволро фаҳмидӣ? Панда, лаббай. офарин, ин калимаи лаббай аст. ҳамин тавре бачаҳо. хуш, акнун вақти хайрхуш ҳам расид. вагарна падару модарамон хавотир хоҳанд шуд. бобою бибиям ва додаракони ман ҳам. дӯстон, биёед бо ҳархӯрак хайри хуш кунем. хайр ҳархӯрак. дӯстон, шумо бо ҳарфи л шинос шудед? бале. шумо чӣ бачаҳои азиз? офарин, ин тавр ки бошад, бо ҳарфи л якчанд ҳиҷо ва калима навишта буро-буро талаффуз кунед. хайр бачаҳои азиз, хайр, то паго. хайр.